Добро пожаловать, боксер из сердца Азии, Республики Таджикистан. Please welcome the contender from the Republic of Tajikistan, as Dili Asio, as Tajikistan, Davlat Boltayev. Еще раз мы говорим, это Давлат Болтаев. Step into the ring. И я представляю вам официальных лиц титульного боя. Introducing you the officials. Президент Международной ассоциации бокса IBA. The President of the International Boxing Association Умар Кремлев. Промоутер, генеральный директор IBA Pro. Promoter, CEO of IBA Pro Al Siesta. Supervisor IBA Pro. Supervisor for the IBA Pro Максим Чертыковцев, Молдова. Боковые судьи, ringside judges, Баграт Аваян, Армения, Алишер Алтаев, Казахстан, Валерий Пастухов, Молдова. Хронометрист, таймкипер, Ниязеддин Мирбабаев, врач у ринга Юнус Шарипов. И с ударом гонга, рефери титульного поединка, referee of the title bout, Мансур Мухиддинов, Таджикистан. Уважаемые гости, я представляю вам соперников. Черный угол ринга. За спиной боксера с африканского континента. Ему 31 год. Его рост 187 сантиметров, вес 99,9 килограмма и ни одного лишнего грамма. Он чемпион панафриканских игр и более ни одного лишнего слова. Его называют монстр из Республики Камерун, города Яунде. In the black corner, the African Colossus, 31 years of pure power, standing 187 centimeters tall and weighing in at sculpted 99.9 kilograms. The All-African Games champion who lets his fist do the talking. From Yaoundé, Cameroon, they call him the monster, Serge Amougou. В золотом углу ринга боксер из Республики Таджикистан. Ему 26 лет. Его рост 188 сантиметров, вес 109 килограммов 450 граммов. На олимпийском ринге он становился чемпионом Азии среди молодежи, чемпионом азиатских игр и бронзовым призером Олимпийских игр в Париже. В профессионалах провел 4 боя, одержал 4 победы, 2 из которых нокаутом, из города Душанбе. In the golden corner, Tajikistan's Olympic juggernaut. At just 26 years old, this 188 centimeters tall, 100.945 powerhouse boasts an amateur resume that speaks volumes. Asian Youth Champion, Asian Games gold medalist, and Olympic bronze medalist from Paris. Since turning pro, he has a perfect record of 4-0, with 2 knockouts that left opponents staring at the lights. From the fighting capital of Central Asia, Dushanbe's finest, Davlat Tajik Boltayev. Нагони азиз тамошобиногирем қадр акнун бармегардем ба сабқати варзишгарон албатта. Мансур Муҳиддинов рефери марказӣ ин сабқат аст. Дар маркази ринг албатта қарор дорад ва варзишгарон низ дар маркази ринг омода ҳастанд. Албатта Умар Кремлев наздик албатта ба ҷои нишаст мешавад. Президенти ассотсиатсияи байналмилалии бокси Аваскорон аст ва қарор дорад дар маҷмӯаи варзишӣ албатта
қасри теннис ва ворзишоби шаҳри душанбе. Мегӯяд арҷуманд, раунди якуми сабқат шурӯъ гардид. Вазни ҷамъи 90 кило. Дар майдон Давлат Болтаев бо пироҳани сафед ва бо дастпӯшҳои сурх. Рақибаш бошад аз кишвари Камерун, аз қитъаи Африқо, бо пироҳани сиёҳ ва дастпӯшҳои кабуд Бого Амугу сабқат мекунад. албатта Амугу варзишгари камерунӣ аз қитъаи Африқо, қаҳрамони Африқо аст албатта ва қаҳрамони кишвараш Камерун аст аз ин риштаи варзиш. ва дар бозиҳои панамерикоӣ низ қаҳрамон гаштааст. Рақибаш бошад Давлат Болтаев. Давлат Болтаев қаҳрамони бозиҳои осиёӣ аст. медали тиллоро ба даст овардааст ва дар бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024 низ сазовори ҷои дуюм гардидааст. акнун сабқат шурӯъ гардидааст. раунди якум. Давлат Болтаев аз мавқеи чап сабқат мекунад. рақибаш бошад ӯ низ аз мавқеи чап. пои чапаш самти пеш гузошта шудааст. Давлат низ пои чапаш самти пеш. қоматаш андаки пасттар аст нисбат ба рақибаш Давлат Болтаевро. ва мутаваҷҷеҳ мешавем ба сабқати варзишгарон. дастони Мугу. Амугу албатта андаки дарозтар аст ва аз масофаи муайян сабқат кардан барояш низ хуб мувофиқтар. Давлат Болтаев акнун кӯшиш мекунад ки аз масофаи наздиктар сабқат намояд. аз паҳлӯҳо ҳаракатҳоро хуб истифода барад. зарбаи мустақим бо дасти рост боз як маротибаи дигар. ин тарз агар идома ёфтан гирад ҳолати накдан ва накаутро мо хоҳем дид. ҳолати часпиш дар иҷрои варзишгарон ва зуд канор шудан аз ҳолати клинч часпиш. як зарбаи дубора дар иҷрои Амугу варзишгари камерунӣ. аперкот ба ҳадаф нарасид. ҷеб ишора мекунад Давлат. боз ҳолати клинч. аз ҳолати клинч кӯшиш мекунад ки хуб силсила зарбаҷро ҳук боз ду маротиба ҳук аз канор зарба мезанад. аз масофаи наздиктар ҳукро, яъне зарбаи канориро аз масофаи наздиктар ду маротиба бештар истифода бурд. хуб садои мураббии Мугу варзишгари камерунӣ баландтар мешавад. акнун Давлат рақибро дар канори ринг нигоҳ медорад ва бинед аз ин мавқеъ Давлат кӯшиш мекунад ки хуб силсила зарбаҳоро бештар истифода барад. на дастҳоро баландтар бардоштан лозим, чун рақибаш хуб тӯҳфа нест. албатта манзури ман рақиби Давлат Болтаев қаду қомат, ҷусса, албатта дастони дароз имконият медиҳанд ки хуб дифои Давлатро хуб бартараф созад, албатта шикаст медиҳад. Мансур Муҳиддинов рефери марказӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва раунди якум ба анҷом расид. 8 раунд тақдим гардидааст ва раунди якум ҳоло ба анҷом расид. 7 раунди дигар моро дар пеш интизор аст. лаҳзаҳои такрори раунди якумро ҷаводи мешавем. ҷеб бо дасти чап. ҳук аз канор ва зарбаи мустақим дар иҷрои Мугу варзишгари камерунӣ ва зарбаҳои бинед дубораи Давлат бо дасти рост чап свинг аз канор ва самти паҳлӯ бинед свинг зарбаи канорӣ буд. ин писарчаи хурдак как бо парчами кишварамон Тоҷикистон қарор дошт, аммо то бо охир надидем ӯро. Умар Кремлёв бо раиси федератсияи бокси Тоҷикистон Комил Мирзоалиевич якҷо нишаста буданд. албатта ҷеб ишора мекунад варзишгари камерунӣ бо дасти чап. Давлат акнун мавқеашро ҳис кард, дарк кард, мувозинатро хуб нигоҳ медорад. дар раунди якум бештар ба паҳлӯ ҳаракат кард ва бинед омӯзишам кард фикр мекунам, чун зарбаҳои канориаш бештар буд. ҳук свинг ва бо дасти чап ҷеб ишора мекунад. ҷеб бо дасти чап, бо дасти рост зарбаи мустақим бо ду даст ба
қафо тела дод рақибро. зарбаҳои канорӣ боз ишора кард. будаси чап ва рост. аперкот дар иҷрои варзишгари камерунӣ, аммо ба ҳадаф нарасид. давлат қаҳрамони бозиҳои осиёӣ аст. ҷоизадори бозиҳои олимпии тобистона Париж 2024. арзанда сабқат карда буд. акнун ин сабқати касбӣ аст албатта. 8 раунд. ҳук ва свингро бисёр қавӣ иҷро карда Давлат Болтаев. тамошобинони азиз, албатта дар дақиқаи бинед 1 дақиқаву 32 сония Давлат Болтаев тавонист будаси чап ҳук аз канор, будаси рост свинг аз канор зарбаҳои канориро ба ҳадаф бирасонад. албатта ва рефери марказӣ ин ҳолатро хуб мушоҳида кард ва аввалин нокдаун дар раунди дуюм ба вуқӯъ пайваст. фикр мекунам агар ду маротибаи дигар зарбаҳои канорӣ иҷро карда шавад, зада шавад дар иҷрои Давлат Болтаев, мо ҳолати нокаутро мебинем. варзишгари камерунӣ каме хуб худро дар ҳолати ногуворис мекунад. бо дастҳояш кӯшиш мекунад ки ҳолати клинчро бештар истифода барад, аммо Давлат Болтаев дарк кардааст ки бояд масофаро хуб нигоҳ дорад, вазъро албатта, ва бо ҳамон ҷебҳояш наздик шаваду бо дасти рост свинг аз канор ва бо дасти чап ҳук истифода барад, зарба занад. ҷеб бо дасти чап, мутаваҷҷеҳ мешавем, бо дасти рост аперкот аз самти поён ба боло, гардиши зебо. варзишгари камерунӣ хаста гардидааст. силсила зарба ва бо ҳамин фикр мекунам чӣ кор кард рефери марказӣ? Мансур Муҳиддинов боз даҳонпӯш ба истлоҳ капаи варзишгари камерунӣ ба замин афтод ва ин ҳолатро хуб мушоҳида кард. аҳсан ба рефери марказӣ Мансур Муҳиддинов. бо дасти рост свинг аз канор зарба зада шуд дар иҷрои Давлат Болтаев. боз як зарбаи дигар ва ҳолати нокдаун. фикр мекунам тамом. садои мухлисон. бинед чӣ гуна олӣ мухлисӣ мекунанд. бо як ифтихор, бо ғурури баланд. Мансур Муҳиддинов ба Давлат Болтаев ишора мекунад ки ба кунҷ бирав. ва фикр мекунам ҳолати тоза нокаут буд, аммо Мансур Муҳиддинов рефери марказӣ ин ҳолатро боз нокдаун шуморид. на рефери марказӣ Мансур Муҳиддинов зарбаи задаи дубораи Давлат Болтаевро ҳолати нокаут пазируфт. албатта росто меҳмонон ва мухлисон ғалабаи комили устувори Давлат Болтаевро пазироӣ менамоянд. аҳсан. мураббии варзишгари камерунӣ мгу ба шогирдаш албатта дуруст мефаҳмонад ки ин варзиш аст. муқобили ту албатта рақиби арзанда сабқат кард. Давлат Болтаев ҷоизадори бозиҳои олимпии тобистонаи Париж 2024, қаҳрамони бозиҳои осиёӣ албатта Давлат Болтаев. аҳсан, ифтихор аст барои мо низ, барои ҳар яки мо ҳамватанони азизи Тоҷикистон. аввалин албатта ҳолати нокаут. хуб инҷо акнун унвони IBA Pro International IBA Pro ба Давлат Болтаев тақдим мегардад.
President of the International Boxing Association, Mr. Umar Kremlov. Umar Nazarovich. خب البته اینجا راوی مرکزی جناب عمر کریملوف президенти ассоциации по бокси байналмилалӣ даъват намуд ба ринг ба майдон умар кремлев. барои тақдим намудани унвон албатта ба Давлат Болтаев. خب بعد از این نبرد тамошобинони азиз ду сабқати дигар мо шуморо интизор аст. яъне ҳар як набарди боқӣ монда аз 8 раунд иборат аст. мо интизор мешавем албатта ин набардҳоро. Уважаемые гости и зрители, все произошло на ваших глазах. На второй минуте второго раунда Мансур Мухиддинов остановил поединок. Техническим нокаутом свою пятую кряду и третью досрочную победу в карьере одержал Давлат Тоджик Болтаев. Одержал победу и стал новым интерконтинентальным чемпионом в супертяжелом весе по версии IBA Pro. Ladies and gentlemen, on the second minute of the second round, referee stopped the contest. The winner and new super heavyweight intercontinental IBA Pro champion, Davlat Toджик Болтаев. албатта International IBA Pro ин камарбанд ин унвон албатта ба Давлат Болтаев тақдим гардид. ифтихор аст. аҳсан мегӯем ба Его Давлат соперник Болтаев. выглядел по-настоящему угрожающим и благодарим его за смелость. рақиби бисёр Это пурқувват Серж Амугу из арзанда Республики сабқат кунад Камерун. рақибро тариқи Merci нокаути beaucoup. техникӣ мағлуб намояд. интизор мешавем лаҳзаҳои Давлат, такрори несколько слов для зала, который с радостью и Сабхати восхищением Ваджигаровна. смотрел за твоей победой. биёд акнун народ Таҷикистон, бачаҳо, Суханҳои салом Давлат. алайкум. албатта Ма ба русӣ гап мезанам, меҳмонҳои буфаҳманд. Всем, кто пришел, Умар Назарович Кремлев, большое спасибо. Не раз поддерживали. Доказываю. Мирзоалиев Комил, президент Федерации бокса. Как наша федерация поменялась за 2 года, вот такие результаты с поддержкой федерации, а также нашему президенту, лидеру Эмомали Рахмону, нашему лидеру, спасибо большое за то, Албатта, что у нас в ифтихор. стране есть такие возможности. Шербачой Нари Тоджи, Фахад Бапеш. албатта Тоҷикистон ва пеш имкониятҳо албатта бештар А ҳастанд. я забыл своему тренеру Бабаджану Али спасибо сказал. Он шаг куда миннатдорӣ ушел. менамояд А Давлат также Болтаев впереди у ба Али мураббияш албатта Центра пеш аз прогресса ана бокса, заҳматҳои где я бештар проходил кашидаанд. свою крайнюю подготовку. Большое спасибо. албатта Радуюсь всем. сипоси беандоза менамояд ба ҳамаи На мухлисон радость трибунам и ихлосмандони зрителям. иштирокчиён албатта Триумфатор мураббияш этого поединка и ба новый тамоми шаҳрвандони кишварамон интерконтинентальный чемпион ки IBA дастгирӣ Pro намуданд в Давлат супертяжелом Болтаевро весе албатта ва Давлат Болтаев. қаҳрамон гардид ва унвони қаҳрамонии International IBA Pro-ро ба даст овард. шоистаи таҳсин аст ки бале бинед лаҳзаи такрорро чӣ гуна зарба мезанад. шоистаи таҳсин аст ки Давлат Болтаев бори дигар бинед қаҳрамон мегардад дар шоми бокси байналмилалӣ ки дар қалби Тоҷикистон шаҳри азизамон душанбе баргузор гардида истодааст. барои ҳамаи мо ифтихор аст бинандагони азиз, чун бокси ҷаҳонӣ ба кишвари азизамон ба қалби Тоҷикистон омад ва ҳар сол дар ин кишвари азизи мо баргузор мегардад дар шаҳри душанбе. зарбаҳои қавӣ буд аз ҷониби Давлат Болтаев, зарбаҳои канорӣ, хук аз масофаи наздиктар, свинг аз масофаи дуртар. бинед 2 маротиба ва як зарбаи дигар аз канор ва
ҷойи ханда нест албатта тамошобинони азиз. чӣ тавре ки ба замин афтод рақибаш, дар порҳояш ларзида албатта. Инам варзиш аст. Варзиш бохту пирӯзӣ дорад. Варзиш фалсафаи худро дорад. Зиндагии варзиш, фалсафаи варзиш албатта бо тарзи дигар аст. Пирӯзӣ, бохт, мағлубият, роҳафтодагӣ, заҳмат, талош, кӯшиш ва пеш аз ҳама низоми қавӣ доштан, низоми худнизом доштан барои ҳар як ваҷгар ин муҳим аст.